салом дӯстон, хуш омадем ба авиакассаи Real Avia. Агар ба шумо билетҳои арзон босифат дар кор боша, метавонед ба авиакассаи мо муроҷиат кунед. Адреси мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зеленый, дар магазини Real Phone қарор дорад, дар магазини телефонҳо қарор дорад. Дар магазин ҳам авиакассаи, ҳам магазини телефонҳо ҳастанд. Мисол билетҳо боша ҳамаи самтҳо ҳастанд. Ай Россия ба Узбекистон, Тоҷикистон, Туркия, Қирғизистон, Қазоқистон, короче, любой намуд сам, любой самтҳо билет ҳаста, метавонед ки муроҷиат кунед. Агар ки ба адреси мо омада натонед, метавонед ки дар рақамҳои болои экрандагӣ занг занед, паспортро дар WhatsApp равон мекунед ва мо бошем ба шумо билета электронӣ вариант ба шуморо равон мекунем. Ва агар барои мисол барои боварӣ ки мисол билетҳоро канкани ё мегиранд ё намегиранд, лучи адреси мо биёед. Агар дар шаҳри Москва бошед, дар адреси мо меяд сар як пида, чун мешинем чахчах мекунем, билета мегиред, худо хоҳад мепаред меред. Ва дар магазини ва дар авиакассаи Real Avia боша почти ҳамаи компаниҳо ҳастанд. Somon Air, Аэрофлот, Урал компания, ҳамаи компаниҳо хатӣ мисол метавонед ки билетҳои шуморо мақсад нависонда равон кунем. Дар телеграм-канали Real Avia чӣ хел пайваст шуд, чӣ хел ёфтааст, ҳама ба шумо нишон медиҳам. Камтар пештар биё оператор, мана дохили телеграм-канал мешавам ва дар инҷа боша Real Avia менависонем. Real Avia дар инҷа боша ҳам группа каналаш ҳастад, ҳам телеграм каналаш ҳастад. Real Avia дар медоем дар инҷа мақсад на Москва, Душанбе ҳамаи нархҳо, ҳамаи числош омадагиай бо нависондагие ки мисол чанд килограмм багаж, чанд килограмм ручной гирифтан метавонӣ, ҳамаш подробный гуфтагиай. Ин нарх навои ҳамин рӯзе мана сегодня нарх навои динагина буд. Бо пагоҳ нашуда шаб соатҳои 11 ба 12 шаба нархҳои пагоҳа худо хоҳад бо ҳам хел мепартояд. Шумо метавонед ки занг мезода, як кас агам ода просто нарх наво бо хабар мешавед, занг мезани, яка ин билета мада бронка за бронка ман мепарам мерам. Боқӣ хонаобод бошем гуфти гапо. Агар ки билет дар кор боша, дар рақами болои камдагӣ бо як бор дигар занг занед, мо шуморо интизорем.